SP Production. Emardaq як назар кумуи сари модари хит ягонташ сиёҳ нест айғам ҳама ҷавони шабурд аввал айғам мебахта месӯхтум мега бачаҷон ҳози айғам мефарзанд ғариб шидай шаҳбачамон қати як зани нокас ҳамраҳ шидай шербачамон ба чӣ орзуву ҳавас ман бачама кардам калон беиҷозати занаш занг намезана як борам намега чӣ ҳол дора ҳамуо чай бечорам ма дарди холашкара гӯш кардам дилам пора шид гуфтум ашқам нареза хит ма қапидам ки нашид ма хидам бе модарам ҳама ҷома саго кандан нахо бачадор бошӣ дигаро тира бихандан холашка бемор шидай бачаш парвое надора нахо як зани нокас кур кина чашми шимора хоҳарчаи майдачаш тела гирифта давидай акашда занг задаю далши гӯш кинем чӣ шидай акаҷон каҷодаи хонамон ғамхона шидай очамай ғами шумо харобу овора шидай хит ба хит гап мезана шаби дароз хоб надора шумо барои чӣ яка биге пардохте мора зантона биге накамо кору бориш надорем як бор хона биёем бинен очама бобирен очам кадом рӯз мера бад пишаймон мешенака бади сари очамо набиёенда марака мурдан беҳай мардеда ки зана болутар донист аз модар хоҳари хит мурданат беҳае иблис фаромӯш накин омард модаро абадӣ нестанд занда вазбинид мера не ки модари тиместа инама бе модарам қадри модар ма фаҳмидам ягон инсони дунёра мисли модар надидам не ҷурат не падарат не додар не хоҳарат ягон ташна мебрӯя ба як нохуни модарат модар да айни пиришу бошид са кор мекена дига бачора дида ашқ рехта гирьям мекена ягон таш агар да тимонанд боша ӯ месӯза ӯ тира калон кардай то овардиш ба эрӯза як гапат дорум ҷора виҷдонат ғамат намета тои дараҷа сандил ёд намекунӣ очата ба қадриш мераси ту вақте ҳуҷ кунӣ бачата мӯи танат нахистак диди ашки хоҳарчата ма ашки очаҷон ма мебинам месӯзам ака мора мардам механдан гуфта намере марака акатон занг гирифта гуфта масхара мекунанд ба гапои безебшон ҷигарма пора мекунанд мадар ҳаво накунен зари зевари падарка фақат хона биёем пеши очаҷонам ака мора фахр кунем ки ина морам дорем ака ҳамиқа хоҳишорум иҷро мекунен шака ашқ нарез модар тану ҷону дили ман бисӯхтад ту калон кардӣ писар як бора матат нагуфтад зеби дунёӣ ту ба ҳама молу зар меарзӣ ман бемор бошам модар ту барои ман меларзӣ